ман донишҷӯи технологияҳои коммуникатсионӣ мебошам. суол аз як шиносам, ки ӯ номусалмон аст. ӯ аз ман суолеро пурсид, ки ман ба ӯ посух гуфта натавонистам. хуб, суоли ӯ чунин буд, ки барои чӣ Аллоҳ, Парвардигори мо, худро нишон намедиҳад монанди худоёни дигар динҳо. шиноси ман як духтари хитоӣ аст. ӯ масалан хусусиятҳои ҷисмонии худояшро медонад ва медонад, ки худояш чӣ имкониятҳоро дорад. чаро Аллоҳ худро дар симои худ нишон намедиҳад? Ташаккур. бародар аз мо пурсид суоли хитой духтари шиносашро, ки ӯ номусалмон аст. барои ӯ аҷиб аст, ки чаро Аллоҳ, худои мусалмонон, худро дар симои худ нишон намедиҳад, монанди дигар динҳо, ки онҳо худои худро дида метавонанд, вале мо бошем худои худро дида наметавонем. яъне Аллоҳро мутобиқи ақидаи исломӣ. сабаб дар он аст, ки Аллоҳ дар ислом худои ҳаққонӣ мебошад. агар ӯ худро намоён кунад, шумо зинда монда наметавонед. бениҳоят бузург аст қудрати Аллоҳ. мисоли ин дар сураи Тоҳа зикр шудааст, вақте ки Мусо алайҳи салом мегӯяд: ё Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, ман мехоҳам ки туро бубинам. ва дар ҷавоб Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: ман нигоҳи худро ба сӯи кӯҳ намоён мекунам ва ту кӯҳро бинигар чӣ мешавад. Мусо ба сӯи кӯҳ нигариста қарор меистад ва Аллоҳ нигоҳи худро ба сӯи кӯҳ намоён мекунад. баъди он Мусо аз ҳуш беҳуш мешаваду меафтад. ин аст қудрату тавоноии Аллоҳ. Аллоҳ чунон қудратеро доро аст, ки мо дар ҳолати маъмулии худ қобилияти дидани ӯро надорем. мафҳуми номи Аллоҳ дар сураи Ихлос таҳти рақами 112 оятҳои аз 1 то 4 зикр шудааст, ки гуфта мешавад: قل هو الله أحد бигӯ, ӯ Аллоҳ ягона аст. الله الصمد Аллоҳ бениёз аст. لم يلد ولم يولد назода аст ва назода шуда аст. ولم يكن له كفوا أحد. ва ҳеҷ кас ӯро ҳамто нест. ҳамон лаҳзае ки шумо гумон мекунед, ки касеро ё чизи дунёиеро ба Аллоҳ баробар мекунед, бифаҳмед, ки ӯ худои ҳаққонӣ буда наметавонад. аз ин рӯ вақте ки пайравони дигар динҳо тасдиқ мекунанд, ки чизи дунёие худои онҳо аст ва онро ба худо баробар мекунанд, пас бидонед, ки он худои ҳаққонӣ нест. ман ҳозир 4 ояти тавсифи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо дар боло гуфтам. ҳар он касе ки ба худое ибодат кунад, ки ӯ ба ин 4 меъёр мувофиқ меояд, пас мо мегӯем, ки он худои ҳаққонӣ аст. дар акси ҳол он худои дуруғин аст. бигӯ, Аллоҳ яккаву ягона аст, ӯ бениёз аст, назода аст ва назода шуда аст ва ҳеҷ кас ба ӯ ҳамто нест. ва акнун иҷоза деҳ, ки ба ту суоле диҳам. ба гумони ту, бародар, бузургтарин мукофоте, ки онро метавонем ноил шавем, кадом аст? куҷо шуд бародаре, ки суолро пурсид? ӯ ба куҷо рафт? хоҳиш мекунам, бародар, бархез. ӯ ҳамин ҷост. гуфтам, ку ҳамин ҷост. бародар, бузургтарин мукофоте, ки онро метавонем ноил шавем, кадом мукофот аст? бузургтарин аҷре, ки мусалмон ба он расида метавонад. ҷаннат. дуруст? ва аз ҷаннат дида чизе баланд ҳаст? нест. ҳаст? касе гуфт ҳаст? чизе аз ҷаннат дида боло буда метавонад? ба гумонам ҳадисе аст, ки дар он гуфта шудааст. танҳо ба суол ҷавоб деҳ. чизе аз ҷаннат дида боло ҳаст? бале, пас ҷавоб деҳ, он чи аст? дидори Аллоҳ дар ҷаннат. аз ҷаннат дида болотар ҷаннатул фирдавс, аз ҷаннатул фирдавс боло ҷаннатул фирдавсул аъла ва аз он дида боло имкони дидани симои Аллоҳ, яъне ваҷҳуллоҳ. мо одамон дар ҳолати муқаррарии худ симои Аллоҳро дида наметавонем, вале замоне ки ба ҷаннат дохил мешавем, гуфтагӣ бар ин, на ҳар кас дар ҷаннат симои Аллоҳро дида метавонад. танҳо онҳое, ки дар ҷаннатул фирдавс ва ё дар ҷаннатул фирдавсул аъла дохил мешаванд. муқаррабони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Аллоҳ на ҳар замон симои худро нишон медиҳад. мо ҳар замон муштоқ мешавем ва кӯшиш мекунем, ки симои ӯро бубинем. аз ин рӯ бузургтарин мукофоте, ки мусалмон ва умуман ҳар як шахс метавонад онро ноил шавад, он аст, ки бале ҷаннат мақоми баланд аст, вале баландтарин мақом нест. ҷаннатул фирдавс низ баланд аст, вале баландтарин нест. баландтарин мукофот ин дидори симои Аллоҳ мебошад, ваҷҳуллоҳ. аз ин рӯ ба шиноси номусалмонат бигӯ, ки
агар ӯ мувофиқ ояд ба меъёрҳое ки дар сураи Ал-Аср зикр шудааст, яъне агар имон оварад ва амалҳои солеҳ анҷом диҳад, одамонро ба сӯи ҳақ даъват кунад ва одамонро ба сабр даъват кунад, пас ӯ дохили ҷаннат мешавад иншааллоҳ. Вале ӯ бояд мутобиқи гуфтаи Қуръон амал кунад. Агар ӯ мутобиқи гуфтаи Қуръон амал кунад, пас ӯ метавонад фирдавси аълоро сазовор шавад ва метавонад ки симои Аллоҳро бубинад. На ҳар кас метавонад ин шарафро сазовор шавад, танҳо ҳамонҳое ки дар дунёи баъдӣ мукофоти Аллоҳро сазовор шаванд. умедворам ки ба суолатон посух гуфтам.